ва таъала ва баракату. Салому алайкум подписчикони Арху. Сарбаланд бошен. Худованд ҳамата нигаҳдор бошад. Бародарҷоно, саволҳои хеле зиёд додем дар бораи дарун камтарак ягон история гуфт нақл кун. ҳозир мехоҳам ки пеш ҳамин историяро нақл кардам, аввал барои подписчикои худам саломи хидмат мерасонам. Бародаро, барои халқи Файзобод худованд ҳамата нигаҳдор бошад, зинда бошед. ва барои шеърбачаҳои ваҳдат худованд ҳамата нигаҳдор бошад. хеле зиёд дастгирӣ мекунем бачаҳои ёвон, шеърҳои нари ёвон. худованд ҳамата нигаҳдор бошад. акн райони ёвон бо савхоз калхоз ҳам хеле чиёш бисёр нависем. акн ман обши мегӯм ки барои бачаҳои ҳамаи барои бачаҳои ёвон, кадоме ки ҳастанд шеърҳои нари ёвон. худованд ҳамата нигаҳдор бошад. бародарҷоно, як саволи беҳад муҳим додагием дар бораи барои чӣ бисёр бачаҳои худмон, бачаҳои тоҷик ба сари тоҷикҳоро дигар миллата равон мекунанд. сабабш дар чи ай? амира мисол миненехта мегуфтӣ. бародарҷоно, аки соли пеш боша, мисол ман метонистам ки дар ин гапҳо ҷавоб битам. ҳозир дар ин гап, дар ин саволи шумо додагӣ, рости гап ҷавобдиҳишам қиин ай, барои чӣ ки алҳамдулилло ҳозир шеърбачаҳои худмон, дастони бачаҳо хеле зиёд ҳастанд ки дигар муҳтоҷи мо ягон кас нестем. пеш чӣ хел буд? Пеш сабабаш барои чӣ пеш дар мумкин буду, ҳозир не. ҳозир ҳам мумкин ай, чӣ ба не. вақте ки ба сари ягон тоҷика бисёр каса ё ки дигар миллата роӣ мекунанд ва ё ба сари тоҷика роӣ намекунанд. мо дар дуруни худмонам ҳайвонбашара дорем охи, ки вақте ки зӯрш намераса, баъд мега ки ту дигар миллатҳоро ба сари мара роӣ мекунӣ. агар не ҳамин хел бигир, худаш камтарак бузбалатарай, камтарак гапзанай, камтарак спортсменай бигем, о тоҷикои худмона худаш мезана охи. баъд барои ҳамин бачаҳо обращаться кардагиам дигар миллатҳода, дигар миллатҳо омадагӣ давид кардагиам. акн чӣ хеле ки сухани ҳамин бародар мора мисол гап расон барои чӣ ман ҳамира гуфтам, чӣ ба ҳамин кор шиданаш мумкин ай. сабабаш охи ин ҳамин ай ки дар ҳақиқат ҳамин хел ай. соли пеш чӣ хел буд? ҳозир ман шуморо гап занам, соли пеш чӣ хел буд? соли пеш чӣ хел буд ки то ҳамин солҳои 95, 92, 93 хеле буд ки обши братва ҳама як будан охи. набуд ин хеле миллатчигиву мисол гап бини ту чечени, ту озарбойҷони, ту грузини. ҳар ка ба худша группа дошт. группаи чечено дигар буданд, группаи грузино дигар буд, группаи тоҷико дигар буд. ҳар ка ба худша группа дошт. не ким ки агар ягон чи каса сам мекард дар обши ҳама якҷоя мешидан охи. баъд фарқ надошт. ба сари тоҷика мегуфтанд ки аввал тоҷик бояд барава гап зана. тоҷики гап зан, мисол гап аввал меравад тоҷика пеш мекардан ки ту бира ба чӣ хеле ки набоша миллати хитай, ту аввал ба лавзи худат бифаҳмон ки нашид, бо мисол гап мо дабавид мекунем. ин хел буд соли пеш. акн не ки ҳозир ин хеле ки худат мисол мода нақл кардӣ, и дар ягон ҷо туғрӣ намегӯӣ. агар ҳозир ман гап занам дар ҳамин ҷо, мумкин ки чанд кас бодаga дашном кунад. сабабш ин ҳамин хел, ин ҳамин ай. ина ҳозир ман мисол мегирам ки бахшиш, ина ман дар мисол гап Москва даём, Волгограда проблем мешава. вақте ки дар Волгоград проблем мешава ё ки дар Ростов проблем мешава, ҳамин хел аст ай. вақте ки ман обращаться мекунам барои бародарои тоҷик да, ва ё зайнитан мега ака мо ҳам хеле ҳозир мо зайнитем дар фалон корем, дар фалон ҷоем, ҳам хелеем. мега дар ҳамун территорияда чеченоанд, ё дар ӯ территория армяноанд, ё дар ӯ территория грузиноанд.
баъд мо албатта чӣ кор мекунем ба ҳамон баён мебуроем мегӯем ки мода данаи ҳамон инсон дар кора ё ки ҳамон инсон чӣ кор мекунад дар ҳамон территорияо дар ҳамон район дар ҳамон шаҳре ки зиндагӣ мекунад чӣ корае ҳамон чӣ кор мекунад қатӣ кӣ кор мекунад чӣ хел ҳаётша ба сар мебарад ва ё зиёдтар медонанд чем мара ҳам хел аста ана баъд ё мисол маълумот ҳам метиҳанд ки ҳам хеле одам одисӣ дар ҳақиқат ҳам хеле одам ҳаст қатӣ ҳам хеле фалон бачаҳоай ҳеҷ маҳал нестай намешавад ки дар группе ки дар Россия ки ман дар назар дорам ман Тоҷикистон мисол намедонам дар Тоҷикистон бояд хеле корҳо ҳам нашава алҳамдулилло мо ҳамон мусулмонем ки соли пеш буда ки оз дигари хеле гапа хабар нестай ку ози гапа хабар ҳамаш дар тиктокай ҳамаш дар интернетай ҳамаш дар ютубай оз як аз разборка мераванд даже хишона снимат мекунанд местоположение тароӣ кун ма телефона камера ман намекушам инам хеле нишон дода мерам ҳам тиёр када мебарад заватат мекунад ози хелиай бисёр пешравӣ шидагиай ин пешини хел буд ман фикр мекунам ки кӯтоҳам ки боша дар саволот ҷавоб гирифтӣ бародар агар ки мо хел кашолаш битием ака тонкистиёш бисёр хеле зиёдтар ман ози хеле рости гап тамошо мекунам вақте ки дар ҳам ютуб сар кардем ҳами кору бора бисёр бародарое ки ҳастанд нав мехоҳам ки якша таъриф кунам як блогерша таъриф кунам ки дар ҳақиқат бародар қанша бизана хелу хеле пагашда нигаҳ мекунӣ ки дар дашномкунӣ даромад дар ахбороткунӣ даромад дар гапҳои қабеҳ гуфтан даромад дигар рости гап диловам намешад ки як блогера дастгирӣ кунӣ ҳарчанд ки морална ягон чӣ наметавонем хатиаби сухан қади дастгириш кунем намешава охир нигаҳ мекунӣ ки албатта дар ахбороткунӣ даромад намедонам аку ахбороткунӣ қати чӣ хелӣ вай хай биё бачаҳо мегзарем дар темаи худмонскӣ ман фикр мекунам ки братишкаҷон фаҳмидӣ кӯтоҳам ки боша фаҳмидӣ маънеш ин ҳамин маънеш ҳамине ки агар ки дар ҳамон территория кадоме ки боша мо по-любому обращаться мекунад ин ҳамин қай мераванд мечиканаш карочи яктарафа мекунанд гап пап ҳамаш ҳалай баъд дигар овоза шида мегардад тоҷик ба сари тоҷик дигар одам овард ба сари тоҷик ҳеҷ маҳал дигар одама намебиёрад вай тоҷик нест ба сари мисол ҳайвона дигар одама мебиёрад бигӯи туғри меғалта дар дуруни худмона мисол ҳайвоном бисёра хеле зиёдтар як хелш рӯи рост мебиранд дар ютуб ақурат дашном мекунад даст ягон кас ягон чӣ намебиёрад так что давай темара закапат кардем мегзарем дар бораи история бародаро историяра гап мезанам камтарак историяе ҳасте ки трогательная да бачаҳо неким ки ҳақиқат ин история и кор гузаштагиа соли 2000 вақте ки мо будем дар шаҳри Волгоград як бародари брати наздик мо намира нақл карда буд хеле ай мора ба сини сол калон буд рости гап намедонам ози дар ҳаёт боша ё не барои чӣ ки хеле сол гузашт вақтшам хеле сини солаш ба як ҷое расидагӣ буд неким ки ресидив беҳад сроки зиёд шидагӣ буд ай 23 сол 24 сол боло шидагӣ буд дар ҳамин срокош ҳамин қашиштагиш рости гап фақат ҳамин як гап ҳам мегуфт ки ана братишка чӣ кореам ки накунӣ чӣ хатогиам ки накунӣ хта ба даст гир ҳамин дар ягон каса куштанда фикри ҳамира накун ки худат хта намебахшӣ ин сухани ҳам бародар ҳеҷ маҳал аёди мо намеравада рости гап баъд бисёр мо мешиштем хай суҳбат мекардем ман ҳамчун як старший брат бародар медонистамаш бисёр маҳал файроту мекард дар мо райони худаш мешиштем маслиҳат мекардем мешиштем бисёр чора ман айвай меомӯхтам рости гап ҳарчанд ки ман ҷавон будам бисёр одами бигӯем ки ҳами 3-4 та университета тамом кардагиам бигӯем хато намекунем барои чӣ ки бисёр грамотна гап мезада баъд як нақл кард ки дар ҳамин ҳаёт рости гап ма дар як историяе гузаштагие ки ҳамин история ҳеҷ маҳал аёдам намера лекин фаромӯш кардаам наметавонам аки кадом сол буд солҳои пеш будагиай да ҳамин историяра ки вақте мега дар зиндон будам
дуюм срокуш агар хато накунам хеле ёдам баромада дуюм срок шуда буд. Мега срокам 8 сол буд. 8 сол буд. вақте ки срока мара додан хай каматун мега ҷавонтар будем. хеле ғамгин шидам. ман ҳамара ай Тоҷикистон овардагӣ будам дар давраи пеш мега модарма овардагӣ будаму оиламаму ду кӯдакма овардагӣ будам. падараш дар ҳаёт набудааст. мега рости гап шиштум ҳамин срокам дар назарам ҳамин хеле гузашт ки 2 солаш монд. 2 соли срок монданда. фақат ака строги режим чӣ хеле бародаро, ман шуморо бигум да, строги режим Свиданкада фақат 1 солда 3 бор мешава, мисол 1 солда 4 бор мешава. агар ки худат административни штраф надошта бошӣ, мисоли гап шизо шиштагӣ набошӣ, дар ягон бурс шиштагӣ набошӣ, дар карсер шиштагӣ набошӣ, ҳамун маҳалда Свиданка итра зиёд мекунад администратсия. Администратсия гуфта коргарои ҳамон зиндона бигем да, оддӣ карда гап занем. ҳар як зиндон ба худша ҷои Свиданка дорад. Свиданка яке қатъи ягон наздикат во мехӯрӣ, ба ягон бародарат, қатъи оилат, ҳамин қатъи наздикое ки худат дар вақти маҳкам кардан ту дар делат навистагӣ боша ҳамиё. мисол гап бародари ман фалонӣ ё ки оилаи ман фалонӣ. ҳамун маҳалда ба ё метавонанд дига бе ягон проблем 3 моҳда 1 бор биёянд, ё ки 4 моҳда 1 бор, ё ки 3 моҳда 1 бор, ё ки 1 солда 2 бор, мисоли хел шиданша мумкин аст. фақат па закону агар ки штраф дошта бошӣ, албатта ту зиёд гирифта наметавонӣ. хай бо унҷа тонкисиёи хуша дора. мега хай то 4 солша то 6 солша меомадан, оила меомад, кӯдакон меомад амхели. баъд ҳамин 2 сол мондагида чӣ проблема шуд, оилаш қатъи ки оилаш ҷидо шид. вақте ин ҳамин шиштагӣ буданда, вақте ки дар зиндон буданашда оилаш заявлениеро менависа, хел шиданша мумкин аст да, метавона ки зона нарава, ҳамун чиша ҷидогиша вай кунанд да. ба забони тоҷикӣ чӣ хеле мешава, ёдам ҳаме бурае бахшиш. короче ҷидо шид, қонунӣ ҷидо шид, ҳамун ай қатъи оилаш қонунӣ ҷидо мешава. мемона як модараш мемона. ҳар боре ки оила меомад мега моро ду комната медоданд да, ду комната медоданд. як комната да кӯдако қатъи момошон, мисол гап модарша барои кӯдако момо мешав ку ҷидо меистодан, қатъи оила ҷидо меистод. баъд як ҷои мисол унҷа дар ҳамин ҷои обозиам дар Дурунша, ҷои пухтапазам рагардна комнатни квартира ай да охир. ана баъд мега ҳамин 2 сол мондаанда ки ана оилам ҷидо шид. уже чӣ химон мисол гап мегӯянд ки чорни полоса. ҳам бечора дар амхелӣ меғалта, чорни полоса дар меғалта. дига оилаш намебиёя, модараш мебиёя, короче модараш тоқа мемона. вақте модарма мега дидум омаданша, дар Свиданка омад, ҳамин дидум ки уже қоматаш хам задааст, ман ҳис кардам. ҳамин раҳгардиш ҳам ҳис мекунам, мисол гапзаниш ҳам ҳис мекардам. рости гап ҳамин қаҳар чанд мегуфтамш ки набиё, дига ки 2 солаш монда ӯ гапе нестай. иншолло ишам тамом меша, срок резинка нестай охи 2 сол ака зиёд шашиштем, камаш мондагӣ ай. хай модарай ки дилаш месӯза бо мерава. баъд ин бародар худаш рости гап по жизни бугем ки братва ҳам хел гузаштагӣ ай да, ҳаёташ ҳамин ҳаёти дастойне ки гузаштагӣ ай. бо вақти пеш чӣ хел буд, дар зонаҳо зиёздичка мезадану дар китифо, ина мисол гап чӣ хеле намада, инам хеле зиёздичка. ёра
дар китифо мезананд, дар зонуо мезананд. Ки дар зону заданаш маънеш ие ки ту бояд дар пеши ягон кас на колени нағалтида, фарқ надорад. Ки ҳастай, ки нестай, тура ягон кас наметавонад ки мисол гап на колени монда. ин мешавад ду фирқа ҳаста. Якаш ҳаста 6 та ини хели тараф дора, 6 та тараф дора ё 8 та. 8 таш барои мисол гап бародарое ки карона доранд ва ё барои воро ҳастанд. 6 таш барои мужико. ин бародар 8 та задагӣ буд. Ин ба ҳамин конкретно мегам, ман ҳамира уже туғри шидагӣ будам. ҳарчанд ки мега дига корора медидум, мега дилам мемонду некем ки акмо зади худ вурбат намекардем. Дига ҳамин гирифтагӣ будам ки ҳамин мерам, да конца мерам. Ана баъд мега охирон бор модар ма гуфтам ки ҳамин дафъ ки омадӣ дига набиё, ин ҳамин дафъаи пеш ай ҳамин встречаш як бор дига ягон чиза касб карда будаё. ҳамун чиёра гуфта биёрид, дига тамом ба ҳамин дига набиё. Мисол гап ай 2 сол камаш мемона, иншоалло ки дига мебиром хеле. ин дафъа метанаш свиданка модар мебиёя, мега омадани модара дидам, рости гап дига ҳис кардам ки ҳамин поша худаш кашора карда оварда истай. Бо дар дасташ пакето. мега ай ҳамун чи свиданка гузашт, ман уже пешакӣ омадагӣ будам. Дар свиданка ажда доштам, пешакӣ омада будам. Вақте ки модар омад дуруни ҳамун зали свиданка унҷа дуромад, мега уже пакетош дар дасташ омад, мега ман давидам, карочи на колени ғалтидам, ай пои модарам буса кардам, мисол ай пои модарам мача кардам. рости гап гирён шидам, хеле гирён шидам. гуфтам ки модарҷон, дига ҳамин охирон бор шавад, дига набиё. мега ки ҳамин маҳал рости гап ҳамин хеле шидам ки ҳамин дунё дар назарам гӯё ки чӣ хеле ки танг шид, чӣ хеле ки як чи дар вуҷудам дуромада. мега ҳам хеле шидам ки дига ҳамин гуфтам ки ай ҳамаи кор мегзарам, бас ай ҳамин охирон бор дига ман мисол ай ҳамон гапи модар берун намебирам. модар қатъи суҳбат мекардам, мега мешиштам дуруст, хеле дар озодӣ. мега я ҳамин модарам мондагиай, не бародарам намеомад, бародаром намеомаданд, дар Тоҷикистон буданд. оилаам ҷидо шид рафт, оила шавҳари дига кардагиай, даже кӯдакош қатъи гап зада намемонад. вақти пеш телефон набуд, ин хеле житон қатъи житон намедохтӣ, телефон хеле гап мезадӣ. даврои пеш хеле буд, охи телефонҳои ҳозира борӣ набуд. ҳози айфон ҳар чие ки фора дар дурун ҳастай. мега 2 рӯз гап задем. ҳамин рӯзи охирон буд, 3 рӯз чиш дода будиян, свиданка. 3 рӯз свиданка дода будиянаш. ҳамин рӯзи охирон мега ана саҳарӣ хестем, завтра кардем. ана хай ҳама истра тоза кард модарам. мега гуфт ки ман як душ принимат мекунам, обози ҷои обозӣ дорам. дуром бачам мега амҷа да обозӣ кунам, оби гармаш будай, оби хеле чӣ. медуроя обозӣ кардан ҳамуҷа ки мега ман дига рости гап чой хӯрда иста будам. ҳамин гидета як ним соат мегзара, 20 минут мегзара, як овозе мешава ки ҳамин ҳис кардам ки модарам ғалтид. рости гап акм модар дар ваняи ман дига намедонам чӣ кор кунам. дара тақ кардам, ҳарчанд файрод кардам, модар чӣ гап шид, овозаш набуромад. дига рости гап дар тарс задам. дара ҳуй кардам, давидам, мега тарафи администратсия, ҷои администратсия да уҷа да ҳастай да, ё ки ҳамун охранники ҳамун чиай ба забони мисол гап ҳамун дарун гап занем, совхоз мегӯянд. ҳамун кадоме ки ҳамун чиёра нигаҳ мекуна, свиданкора нигаҳ мекуна, ҳамҷа совхоз дорада. баъд охранник дора. давидум совхоза, гуфтам ки короче ягон занак боша, файрод кун ки ҳамин хеле гапа хабар шуд. дар зиндон занакҳо ҳам кор мекунанд охранада. тем бол дар ҷои ҳамун свиданка вақте ки продуктора мегиранд, бисёраш занак айда. мега 2 занак мега давидан омадан, хай дара кушодем, дара задем, мега дара айдорум маҳкам, ҳарчанд файрод мекунем намеша. мега задам, дара шикаст, мега занакҳо дур омадан ки хай модар ғалтидай, сараш дар ини хеле ҳам ҷое ки обозӣ мекунӣ душ, ини қак як чоркунҷа борин чӣ астайда, ини хеле ҷои шиторам мекашӣ, ҳамун хеле ана кафел айда. ғалтидай, сараш дар ҳамуҷа зада.
мега дига ҳамин ана ранги тревога бориши дига омадан мара рост гирифтан ай свиданка бурдан дар ана карсер партофтану дига нафаҳмидам чӣ гапа чӣ хабара ҳарчанд гап мезанам мега дара мезанам ки ҳоли модари ма чӣ ҳоли модари ма чӣ шид гап намезананд ягон кас баъд мега бегаҳ шуда буд ё ки саҳар шуда примерно ҳамхелда охе мега яке ана зампабор файрод кард зампабор ин начальники зонара замаш мегира файродш мекунад мебуранаш меган модар мо балниса равон кардем дар балнисаи карочи о намедонем ҳолаш чӣ ҳастай ҳолаш чӣ хел нестай мо ҳозир ҳеч гуфта наметонем но ҳозира шуда ту фақат дар карсер мешинӣ 15 суткаш метаҳанд унҷа фақат дар ин 15 суткаи 15 та буромад 15 та даба авид мекунанд ҳамхели баъд 15 та мерай баъд дохилаш ним сол мешава 1 сол мешава баъд 3 сол мешава ка рафтан мегирада ҳамин 15 рӯз мега 10 рӯзи шиштагимда ки зампабор файрод кард мега гуфт ки модара дар балниса вафот кард дигар ростига мега ҳамин хеле шидам ки дига раҳ гашта натонистам мега поам пеш намерава дига ҳарчанд чӣ мекунам поам пеш намерава ростига мега ҳамин хеле ғамгин шидам дига мега хай дар воля дига ҳеч камада намонд охи ҳам буду шидам ҳам модарам ба дига тамом дига ҳеч ка намонд акинш бо бигем ки оли бахайрай оли и чӣ коре шидагия яка и суханову и чӯе ки мисол зампабор гуфт аколи мега бахайр оли ма дарша намедонам чӣ гапа чӣ хабарай хай кори шидагӣ шида дига чӣ меги хай мисол модар вафот кард тамом дига ана мега дар ғам задам намедонам чӣ кор кунам хай якуҷа ҳам хеле ку дусту под ами бигем ки безанҷир бастагӣ дига тамом мега як маҳаллое шид ки ҳамхели 15 рӯз чиём давом кард иш қилиб ки мегиранд баъд дар сус мепартояндаш сусда мешина баъди ҳамон чӣ як маҳалло мега мара файрод мекунанд прокуратура мебе бо дар ҳамун дурун ҳастайда ҳамхели дурунда бо ҳам суд шиданаш мумкин аст прокуратура файрод мекунанд мебиёяд дар ҳамун дурун ана ҳамин кори гузаштагира дар сари худам мезананд мега ҳамин мурдаи модара мега дар сари ма бор карданд охир мега ма дар ягон ҷо туғрӣ намебиёям ма чӣ хел кадом инсон модари худша мисолига мекуша ягон ҷо дар туғрӣ намебиёям ман накардам ин кора ҳамхели гап хабар шидаги он маҳаллои пеш ҳамхел буд беспредел хеле зиёд буд дар тарафҳои ман ёд дорам дар тарафҳои Волгоград дар тарафҳои Ростов ҳамхели корҳо беҳад бисёр буд беспредело ҳам чие ки мехостанд ҳамон кор мешид дига намепурсиданд иш қилиб ки бародаро мезананд мурдаи модара дар сари фарзанд метаниш 5 сол строгий режим бо даба авитиш мекунанд 1 солу чанд моҳш мондагӣ бидай таги 2 солда мешава бо ҳамон 7 сол мисол 1 сол камтарак ҳамун срока мега ним шашиштум хай дига ака мода стрёмно буд под удо биромадан мода удо қатӣ намебиромадан вақтҳои пеш ира приветствовать намекарданд кадоме па удо мебиромад ҳамин ҳаёт дар назарам шумшид мега дига рости гап ҳамаи кор гаштам ҳамаи кор ҳамара дидем биромадем хай мега даври пеш дига хел буд мисол ҳамаи кор дига баргаштаму дига иш қилиб ки пад удо биромадам мега дига ман ягон чира ҳамин чизои чира дар ҳамин стремиться намекардам дар ҳамин воровской жизнь баъди ҳамин кор шидан дига дунё дар назарам чӣ хеле ки танг шид хай мега ҳамин срокша ҳамина шиштем биромадем рафтем дига рафтам ватан рафтам дар ватан рости гап
ду бародар доштум, мега ду бародар доштум. Яташ ай модаршон будаю, падаршон ҷудо да. Ятай дигаш мега аями як падари, як модар. Мега ҳоли бародарома дидум, дига ман ягом чиам напурсидам. Ягом чиам напурсидам мега. Камтарак зиндагӣ кардаму бо хестам омадам. Бо ҳами Россия омадам. Ини хеле қиссаи бародар, ака дига ростига вай бародар қати мо бисёр шидем. Бисёр нақлое ки мекард ки бовар кун гӯш мекарди, ами хиёл мекунӣ ки дар ҳақиқат ягом кино тамошо дорӣ, ягом сериал тамошо дорӣ. И хеле коро бисёр шидагианд. Бисёр корои шидагианд ки пастава да пастава мисолига мешава. Вақте ки бародаро дар дурун ҳастен, ҳатман агар администратсия қати сахт брай, стремиться кунӣ барои ами ҳаёти воровской жизнь, агар ки сахт лезид кардид, албатта метавонанд ки ягон кори дигара дабавитат кунанд. Дар он дурун дабавит кардан ягон проблемае бовар кунед. Ҳам хел дабавит мекунанд. 5 сол дорӣ 2 соли дига дабавит мекунанд. 3 сол дорӣ мисолга 10 соли дига дабавитат мекунанд. Ҳами хел дабавит кардан мегиранд то того что типа того то исправиться мешавад. Кай маҳали исправиться кишидӣ, баъд ҳамон маҳал тра метанад свобода. Ҳами хелае дурунда одам гуфтан қинай дига. Мисол гап дар ҳақиқат мебинӣ ки ҳами одам қадр надорад. Барои чӣ? Барои беспределӣ дар дурун бисёр хеле зиёд бовар кунед дар дурун беспределӣ. Бародарҷоно, қисса гуфтен, қиссаро нақлтон кардам. Хеле қиссаҳо хеле зиёд ҳастанд. Қиссаҳои номардӣ ҳам хеле зиёд ҳастанд ки бародари хиша пастава мекунад. Беҳад зиёд, беҳад зиёд. Агар солош қати нақл кунам, ҳамин мумкин ки тамом нашава. Ҳамин дар ҷиҳати номардӣ бо давоҷа бисёр ам хелида. Мебинӣ як маҳаллое ки братвай, мебинӣ батва шид. Мебинӣ братвай, мебинӣ ки сирқ шид. Мебинӣ братвай, мебинӣ ки як маҳаллое ки петушар неш бурданд. ҳаёт дар дасти хитай бародаро. ҳаёт дар дасти хитай. Агар дастойна дар ҳамин берун то дастойна бошӣ, дар дурунам дастойна иншоалло мегзарӣ. Неким ки бародаро, ма чӣ гуфтанем, ҳар як видеом да мегум ки мо тоҷикҳо набояд ки ҳамин дар ҳамин ҳар як корое чӣ брем лезид кунем. Корое ки дар химо касатса намекунанд. Дар ҳақиқат мисол гап ҳамин хело бисёр бародаро як кас навист ки ака тарафои Европа мерай дар уҷа сразу мебуранад дана хиёнат ба миллат, хиёнат ба давлат. Охе бародаро, вақте ки шумо тараф мебиёен, шумо коркунӣ биёен, гурӯҳбозӣ набиёен. Охе коркунен, осак бихезен бирен. бовар ки солош қати биё бурад, як касада кордор нест дар Тоҷикистон. бовар кунед. бачаҳо Англия мебиёянд кор мекунанд, мераванд Полша мераванд кор мекунанд, бо мегарданд мераванд Тоҷикистон. Ягон гап хабар нест. ҳамун гап хабара худат мекунӣ. ҳамин худат гап хабара накунӣ ку 10 сол 20 соли дига зиндагӣ кунӣ, як кас кордор нест бародар. барои ҳамун бародар дасти бародар мона бигирем. агар ки ту набиёӣ, як сиёпӯси дига мебиёяд, як араби дига мебиёяд, як кас дига мебиёяд дар ҷои ту. биёен ҳамҷода кор кунен, даромад кардем, бихезем бирен охи хона. ё ки тонистен, агар оилата биёр, ҳеҷ гап надорад, агар шароити соз бошад дар ин тараф. ака гап хеле дига ҷо рафт. бародарҷоно, хеле шуда буд видео накардем, мувофиқи ин ҳамин гап талаби хитон гуфтем гапҳои ҳамон бачаҳо ки гуфтен, қиссаро нақл кардам. қиссаҳои хеле зиёд аст. иншоалло ки инҷа дар гап ғавғо, хеле дар кӯчаем гап ғавғо зиёд аст. ана ягон рӯз дига иншоалло як видеои нағз мекунам дар ҳамин дар бораи номардо як видеоча мекунам. ака да ҳама касатса намекунанд, лекин барои фақат номардо касатса мекунанд. худованд ҳамата нигаҳдор бошад. дар амони Аллоҳ бошен бачаҳо. ягон гапи паста баланд задам, ай ҳамат бахшиш мепурсам. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъала ва баракатуҳ.